дар шабу рӯзе ки дар тоҷикистон хатмкунандагони мактабҳои миёна ба маркази миллии тести ҳуҷҷат месупоранд, даҳҳо ҷавони дигар барои дарёфти иттилои бештари таҳсил дар донишгоҳҳои Русия ба ин ҷо омаданд. Остон Остонаев ки имсол мактабро хатм мекунад, мехоҳад таҳсилашро дар Русия идома диҳад. маблағи солонаи донишгоҳи давлатии Москав ки ӯ интихоб кардааст $4500 аст. барои Остон ки оянда дар Русия кору зиндагӣ кардан мехоҳад, ин маблағ чандон муҳим нест. Россияра шароитиш дура, ҷои кор таъмина, ҷои кор дора. Набуд мекунем ҷои корам таъмин мекунам ба ҷои кор. Чӣ мекунам? имсол намояндагони беш аз 40 донишгоҳи Русия барои муаррифии шарту шароити таҳсил дар ин муассисаҳо ба Душанбе омаданд. дар намоишгоҳи дурӯза ки дар донишгоҳи славянии Русияву Тоҷикистон баргузор шуд, намояндагони мактабҳои олии Русия ба суолҳои довталабони тоҷик посух гуфтанд ва аз хоҳишмандон имтиҳони санҷишӣ гирифтанд. Интересуются, есть ли бюджетные места. бештар мепурсанд ки чӣ қадар ҷой барои таҳсили буҷавӣ дорем, чӣ теъдод донишҷӯ дар озмун иштирок мекунанд ва дар бораи шароити таҳсил мепурсанд. офарини бачаҳо ба ояндаи худ бетаваҷҷӯҳ нестанд. ба Иброҳим Сайфов донишгоҳи Пенза писанд омад ва ӯ худро ба озмуни ин донишгоҳ номнавис кард. имрӯз аллакай имтиҳон мегирем. тайёрӣ хуб, мо ин ҳозир ҳамаҷо рафтаистем. имсол Русия барои Тоҷикистон 630 квотаи таҳсил ихтисос дод. онҳое ки наметавонанд тариқи квотаи давлатӣ ва буҷа ба донишгоҳ роҳ ёбанд, дар бахши шартномавӣ ҳуҷҷат месупоранд. дар маҷмӯъ бино ба иттилои вазорати маориф, ҳар сол 4000 ҷавони тоҷик барои таҳсил ба Русия меравад. аксари ҷавононе ки нияти таҳсил дар Русияро доранд, маҳз ба шарту имкониятҳои таҳсил дар ин кишвар бартарӣ медиҳанд, вале вазорати маориф мегӯяд, нуфузи дипломи русӣ таваҷҷӯҳи ҷавононро ба он ҷо ҷалб кардааст. аз ҳама бештар таваҷҷӯҳ доранд ба Русия ва ба ҷумҳурии халқии Китой. дипломи ин ду кишвар, дипломое ки медиҳанд, дар мо бисёр обрӯманд аст. аксаран мехоҳанд дар ҳамин ҷо. баъд ҷумҳурии Беларус, дипломашон бисёр боифтихор аст. тибқи оморҳо, ҳоло дар Русия беш аз 20 000 донишҷӯи тоҷик таҳсил мекунанд. як ҳадафи аслии аксар ҷавонон ҳам аз таҳсил дар донишгоҳҳои Русия баъдан кору зиндагии худро дар ин кишвар ба роҳ мондан будааст.